Toyota Camry дар шаҳри Душанбе солаш 2008 бензин қатъи мотор 2.4 американка мебошад. Коробка мотор 100% бекамбудӣ, ҳама намуди проверка дар тайёр. Нархаш 115 000 сомонӣ. Илтимос беҳуда занг назанед, соҳибаи шудааст. Рақамҳои телефони соҳибаш 500 00 00 52 дӯстон. метавонед занг занед, маълумоти бештарро гиред дӯстон. Агар реклама дошта бошед, мошин, хона ёки техникаи фурӯшӣ, мо ватсаби мо дар тарафи рости экран, болои экран 885 78 90 90 метавонед муроҷиат кунед дӯстон. дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед дӯстон. навори мо бошад як чандто мошин ва хонаҳои фурӯшӣ аст дӯстон. тамошо кунед. иншоалло ки шояд ягон чизаш барои шумо лозим бошад, хона ёки мошин. якҷаҳон ташаккур барои диққататон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ иборат аз 10 сотиқ замин, 4 ҳуҷра, площади таги хона 100 квадратный метр. хона бо тамоми шароитҳои замонавӣ сохта шудааст. нархаш 290 000 сомонӣ. алишам мешавад. ба духонага дар шаҳри Душанбе арзонам мешавад. рақамҳои телефони соҳибаш 984 200 505 дӯстон. занг зада маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред дӯстон. Toyota Corolla дар шаҳри Душанбе солаш 2014 айвагон аст дӯстон. бензин қатъи мотор 1.8 фул климат контрол, люк, монитор, задни камера, электрони боковой. мошин нав даромада, ҳолати техникиш олиҷаноб. нарх 648 000 сомонӣ. телефони соҳибаш 553 10 00 07 дӯстон. метавонед занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред. дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. барои шумо бошад як танҳо дастгирист, лайк мондан. барои мо бошад дӯстон як хушҳолист. якҷаҳон ташаккур барои диққататон, барои фаҳмиданатон, барои лайкмониятон дӯстон. обуна шуданро фаромӯш накунед. ҳамарӯза дар канали мо хонаҳои фурӯшӣ, мошин ва дигар намуди техникаҳои сохтмонӣ ва кишоварзӣ мешавад. тамошо кунед дӯстон. барои реклама метавонед ба имо ватсаби мо ки дар болои экран 885 78 90 90 мебошад муроҷиат кунед. мо рекламаи шуморо ҳатман ҷой медиҳем дӯстон дар канали худ. якҷаҳон ташаккур барои диққататон. биё давом медиҳем дӯстон. тамошокунирад навори навбатиш бошад дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода иборат аз 5 сотиқ замин, 3 ҳуҷра. хона қисман тайёр барои зиндагӣ, чӣ гунае ки дар сурат маълум аст. нархаш 295 000 сомонӣ. бо муомила мешавад. соҳибаш гуфтааст алишам мешавад. телефони соҳибаш 988 91 00 10 дӯстон. занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред. чанд қарзон мешавад, бо чӣ ҳаллаш мешавад, аз худи соҳибаш метавонед шумо фаҳмед дӯстон. якҷаҳон ташаккур барои диққататон. ҳоли мошино ва хонаҳо бисёранд дӯстон. якҷоя биё тамошо мекунем. дар ин навори мо бошад як чандта Camry, Corolla ки солҳошро нав дӯстон ба савдо гузошта шудааст ва як 4-5 хона мебошад дӯстон. дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон мебошанд дӯстон. алишам мешавад. баъзеҳош алишам мешаванд ба духонага ёки якхонага, сехонага дар шаҳри Душанбе гуфтанд дӯстон. якҷоя тамошо кунед, то ки маълумоти пурраро дӯстон дар бораи хонаҳо гиред. Toyota Corolla дар шаҳри Душанбе солаш 2013 бензин қатъи мотори 1.8 SK американка мебошад. айвагон нав даромада, бе ягон камбудӣ, проверка дар тайёр. илтимос харидори аниқ занг занад. нархаш 122 000 сомонӣ. маълумоти бештар бо телефони 907 44 44 47 дӯстон. ин рақамҳои худи соҳиби мошин аст.
метавонед занг зада маълумоти бештарро аз соҳибаш гиред. Дӯстон, якҷон ташаккур барои диққататон. Видеоро то охир тамошо кунед. Дӯстон, мошинои хуб-хуби ҷа гузошта шудааст. Toyota Camry Corolla дӯстон ва хонаҳо якҷоя тамошо кунед. Дӯстон, биё давом метиҳем тамошо кунеро. Toyota Corolla дар шаҳри Душанбе, соли 2011, бензин қатъи, мотори 1.8, яксола ҳуҷҷат, яксола тонировка, бе ягон камбудӣ мегирӣ ҳай мекунӣ, соҳибаш гуфтааст. Нархаш 140 000 сомонӣ. Маълумоти бештар бо телефони 988 07 31 31. Дӯстон, рақамҳои худи соҳиби мошин аст. Метавонед занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред. Дӯстон, дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. Дӯстон, якҷон ташаккур ёдрасон мекунем ба шумо. Дӯстон, имо ватсайп мо дар болои экран барои реклама 885 78 90 90 мебошад. метавонед муроҷиат кунед. Дӯстон, мо рекламаи шуморо иншоалло ки ҷой метиҳем дар канали худ. Реклама ройгон нест, аммо қимат нест. Дӯстон, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, собиқ Калхозобод, 2 ошиёна буда, времянка 4 ҳуҷра барои зиндагӣ. Хонаи 2 ошиёна иборат аз 8 сотиқ замин, 7 ҳуҷра, кухни замонавӣ, баня, ҳоҷатхона, говхона, аловхона, ҳавз, хона бо сифати олӣ сохта шудааст. Дӯстон, нархаш 280 000 сомонӣ. Маълумоти бештар бо телефони 955 06 04. Дӯстон, метавонед занг занед. хона дар ноҳияи Калхозобод, собиқ Калхозобод, ки ӯз Ҷалолиддини Балхӣ шудааст. Дӯстон, метавонед занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред. Дӯстон, Toyota Corolla дар шаҳри Душанбе, соли 2010, бензин қатъи, мотори 1.8, мошинаи вагонаи бе ягон камбудӣ мегирӣ ҳай мекунӣ, соҳибаш гуфтааст. Нархаш 118 000 сомонӣ. Маълумоти бештар бо телефони 918 10 68 87. Дӯстон, маълумоти он қадар бисёр надода соҳибаш, аммо гуфтааст ки мошина ҳар кас ки бинад боварӣ дорам ки маъқул мекунад. Дӯстон, занг зада метавонед рафта мошина бибинед аз наздикӣ, боз муомила мешавад. Гуфтааст ягон каму том арзон мешавад, соҳибаш гуфтааст. занг зада аз худи соҳибаш маълумоти бештарро гиред. Дӯстон, дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. Дӯстон, амарӯза дар канали мо ёдрасон мекунам ки хонаҳои фурӯшии мошин ва техникаҳои кишоварзӣ ва сохтмонӣ мешавад. Тамошо кунед. Дӯстон, барои реклама рақамҳои имо ватсайп мо дар болои экран 885 78 90 90 метавонед муроҷиат кунед. Дӯстон, дар тикток каналам бошад, канали мо Сомониён 1992. Дӯстон, дар инстаграм ҳам бошад, канали мо Сомониён 1992. метавонед дар он ҷам обуна шавед. Дӯстон, якҷон ташаккур барои диққататон. биё давом метиҳем тамошо кунеро. хонаи фурӯшӣ 2 ошиёна, қисман тайёр барои зиндагӣ. хона дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. Иборат аз 7 сотиқ замин, 6 ҳуҷра, об, свет, ҷойи нағз барои зиндагӣ, чӣ гуне ки дар сурат маълум аст. Дӯстон, нархаш 370 000 сомонӣ. Маълумоти бештар бо телефони 556 83 00 77 гуфтааст соҳибаш. ин рақамҳои худи соҳибаш аст. Дӯстон, метавонед занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред. хона чӣ гуне ки дар аксҳо дар суратҳо ҳаст. Дӯстон, ҳамин гуна аст. хона қисман обод аст барои зиндагӣ. Дӯстон, аммо соҳибаш нагуфтааст ба чӣ мушкилӣ, ба хотири чӣ мушкилиҳои зиндагии хонара дар савдо мондааст. Аммо ба ҳар ҳол, агар харидор бошед, метавонед муроҷиат кунед, рафта хонаро дида маъқул кунед. Дӯстон, якҷон ташаккур барои диққататон. дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайкҳои худро
гузоред. Биё якҷоя давом метиҳем тамошокунира дӯстон. ва дар оянда насиб боша боз мошинои ҳамон Corolla, Toyota Camry ҳастанд дӯстон, ки солҳошон гуногунанд, аммо солҳои нав ҳастанд дӯстон. Якҷоя тамошо мекунем, биё мебинем. Якҷавон ташаккур барои диққататон дӯстон. Toyota Camry дар шаҳри Душанбе, солаш 2010, мотор 2.4 Дубайс ки мебошад. Айвагон нав омада, ҳуҷҷатош 1 сола, тонировка 8 моҳ, камераи заднӣ дорад, цветной монитор дорад, катализатор радной айхуча, аккумулятор нав, баллонон нав. Мошин сатвои нархаш 605 000 сомонӣ, камтар арзон мешавад гуфтааст соҳибаш. Илтимос харидори аниқ занг зананд. Телефони соҳибаш 901 55 10 20 дӯстон, метавонед занг занед, боз савдо кунед. Соҳибаш гуфтааст ки камтар арзон мешавад, аммо нагуфтааст чанд қадр дӯстон. Ин масъалаша метавонед худтон занг зада маълумотро аз соҳибаш гиред, чанд қадр арзон мешавад, намешавад дӯстон. Якҷавон ташаккур барои диққататон. биё давом метиҳем тамошо кунира дӯстон. ҳол якчанд мошини дигар мондагиае, ки ҳамин Toyota Corolla ва Toyota Camry нав мебошанд дӯстон. Якҷавон ташаккур барои диққататон. Toyota Corolla дар шаҳри Хуҷанд, солаш 2010, бензин газ қатъӣ мебошад, мотор 1.8, айвагон гуфтааст соҳибаш, 1 дастгаштагӣ солона, салон тоза, 4 баллони нав, газ, евро 4, мошин бе ягон камбудӣ. Сабаби фурӯхтани мошини нав гирифтам, соҳибаш гуфтааст. Нархаш 87 000 сомонӣ, камтар арзон мешавад. Маълумоти бештар бо телефони 927 71 73 90 дӯстон. Камтар арзон мешавад гуфтааст, аммо нагуфтааст чанд қадр. шахсон метавонед занг зада маълумотро гиред. ёдрасон мекунам дӯстон, мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Ин дар вилояти Хатлон ё ки шаҳри Душанбе нест, шаҳри Хуҷанд аст дӯстон. мошин чӣ гуне ки дар сурат аст, ҳолаташ ҳолати хуб, ҳолати техникишам ҳолати бад нестае гуфтааст соҳибаш. Занг зада маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред дӯстон. биё якҷоя тамошо мекунем мошинои дигаре, ки ва ёшам Toyota Corolla ва Camry мебошанд дӯстон. якҷавон ташаккур барои диққататон. имо ватсапи мо дар болои экран барои реклама 885 78 90 90 метавонед муроҷиат кунед дӯстон. ана акнун Toyota Camry дар шаҳри Душанбе, солаш 2011, бензин қатъӣ, мотор 2.5, пробег 90 000 километр гаштагӣ, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировка, американка мебошад, бе ягон расход. нархаш 630 000 сомонӣ. маълумоти бештар бо телефони 94 88 01 23 дӯстон. занг зада маълумотро аз худи соҳибаш маълумоти бештарро гиред дӯстон. якҷавон ташаккур барои диққататон. дастгири каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред дӯстон. биё якҷоя кун назар мекунем ба мошини дигараш дӯстон. якҷавон ташаккур барои диққататон дӯстон. обуна шуданро фаромӯш накунед, лайкҳои худро дариғ надоред дӯстон. канали мо бошад ҳамарӯза мошинои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ мешавад. якҷоя тамошо кунем. ман фикр мекунам дӯстони мошини ахиронуш буд навори имрӯза. якҷавон ташаккур барои диққататон дӯстон.